салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали Black Mafia қарор доред. мо имрӯз хостем дар бораи филми Ишқ ва нафрат қисми 23 бо забони тоҷикӣ маълумоти пурра бидиҳем. хабарҳои хуш ба мухлисони Райҳон ва Мирон. баъд аз ин қадар гапу хабар, Райҳон Миронро тарк накард. эсма бошад, мактуби дуюмро ба модари Райҳон Зуҳро дод. Зуҳро мактубро пинҳон кард ё ба касе дод, ба Хазар чизе нагуфт. Зуҳро бошад медонад ки Мирон писари Хазар аст. Мирон ва Райҳон бошанд ва мисли пештара ишқи худро давом доданд. аз пои худро гирифта ба сайру гашт рафтанд. мирон кай мефаҳмад ки писари Хазар аст. Зуҳро ва Хазар бошанд ин қадар сол пинҳон карданд ки гӯё Райҳон духтари асосии онҳост, аммо дар асл Райҳон духтари Хазар нест. Зуҳро мактубро ба Хазар медиҳад. Насӯҳ бошад фаҳмид ки аз аввал чӣ ба сари Шадоғлуҳо омаданро Ерен медонист, аммо ба касе чизе нагуфт. Мирон низ аз пайи мактуб мешавад. Мирон бо султон ҷанг мекунад. Аммо инҳоро дар қисми 23 бо забони тоҷикӣ рӯзҳои чоршанбе хоҳем дид.